Зайд Шериш дар баромади худ оиди он айбое ки ба он кас эълон карда шудааст муфассал нақл кардан ва худро дар содир намудани ва ин ҷиноятҳо бегуноҳ ҳисоб кардан ва аз суд хоҳиш карданд ки ҳамаи он маводое ки дар парванда мавҷуд мебошанд ҳама тарафа дар хонаи машваратӣ омӯхта ба онҳо баҳои ҳуқуқӣ дода шуда аз суд хоҳиш карданд ки он кас сафед карда шаванд чунки дар ягон ин ҷиноятҳо даст надоранд ва хусусан он кас нисбати туҳматҳои Низомхон Ҷураев ва шаҳрванди давлати Витнам ва нисбати ҳарди таҷовузҳое ки нисбати он кас таҷовуз туҳмат карда шудааст муфассалтар истода гап заданд ва умуман ҳамаи айбое ки нисбати Зайд Шериш дар парванда мавҷуд мебошад ҳамаи онро нисбати худ туҳмат дурӯғ гуфтанд. Чӣ қадар давом кард суханрониши? сухани охсон қариб 2.5 соат давом дод. Далер Бобоев мисол дар баромади худ шуд. Далер Бобоев дар баромади худ он нишондодои худро ки дар вақти тафтишоту ва рафти мурофиаи судӣ гуфт онро дастгирӣ кард ва суд хоҳиш кард ки мувофиқи қонун нисбати ӯ чора дида шавад. Қарор аст ки кай масалан қай дар суд аз амирӯз ба хонаи машваратӣ даромад ва пас аз он ки нисбати парванда қарор қабул шуд мо я огоҳ мекунад ва мо боз як бор дигар дар ҳамин маҳкама дар маҷлисгоҳи маҳкама вохӯрда ҳукмро ба мо суд қироат мекунад. Тақрибан чӣ қадар дигар гузашта мумкин? хонаи машваратӣ тариқи қонун чӣ қадар бояд яъне вобаста аз парванда аз сабабе ки парванда бисёр лаҳзаҳои шубҳанок дорад ва ба ҳамаи онҳо баҳои ҳуқуқӣ додан дар кор ман бовар мекунам ки ман фикр мекунам ки суд на камтар аз як ҳафта дар хонаи машваратӣ қарори худро қабул мекунад. аммо худи Заид Саидов рӯҳияш чӣ гуна буд боварӣ дорад ки ба инобат гирифта мешавад он гуфтаҳои Зайд Шериш аз рӯзи аввале ки он кас дастгир шуданд ва ин айбҳои нисбати он кас эълон карда шуданд худро бегуноҳ ҳисоб мекарданд ва дар ягон аз ин ҷиноятҳо худро гунаҳгор ҳисоб накарданд ва имрӯз ҳам дар сухани охирон нисбати ҳар як айби ба он кас эълон кардан нисбати худашон туҳмат гуфтанд ки ҳамаш нисбати ман туҳмат мебошад. хуб интизороти худи шумо чӣ ҳаст аз қарорӣ чӣ гуна ба фикри шумо мешавад? интизори мо аз он аст ки дар ҳақиқатан суд ба ҳамаи он далелҳо ва ваҷҳо ва нишондодои шоҳидон ва далелҳое ки аз тарафи мо ба суд пешниҳод карда шуд баҳои ҳуқуқӣ дода қарори ки қонунӣ қабул мекунад. Ташаккур зиёд. Алло. Айва? Марҳамат. Куллан аз аввал дар баромади худшон комилан гунаҳгор будани худшона рад карданд ва ҳамон тавре ки вакилон рӯзи қабл баромад карда буданд нукта ба нукта ҳамаро фаҳмонданд чӣ хел нопурра аст тафтишот ва далели на далели олос хотона як тараф далели содае ки часпонда шавад як гуноҳа ба падарам пайдо накарданд ва мо ҳам чуно ки падарам гуфтанд умедворам ки ба ин парванда қазия ба ҳамин далоил аҳамият медиҳанду як ҳукми одилона ва боинсофонаи خب خودشون شخصا مراجعه کرده گفتن یگان چی که فرض کردیم بیگناهی خودشون گناه ندارن یگان چی عموما به همون عبدال کننده هم رو گفتن یگان بله از اول مراجعت هم به سود و هم به محترم عبدال کننده ها بود و هم بود که وقتی که من رو با 28 سال مثلا حکم میکنید طلب میکنید حداقل قانون رعایت میدو همون قانون چخیلی که گفته است من اثبات کنید برای من اثبات کنید که من چی گناه کردم و بعد حکم برآورید من یگام اثبات نمیبینم بغیر از اینکه خب خودی پدرم که نمیبیند باز خب ادوکات خود قرار ندیدن یگام ذره ما عیبی پدرمون رو ندیدیم خودی پدرم هم کاملا رد میکند یگام با این 10 ماده یگام قبول ندارد و از دادگاه هم طلب خواهش و امیدواری کرد که خوب به
وضعیت نگاه کرده و عادلانه. خب گفتن که از همین حبس من کی فایده میبینه؟ بله یکی از سخنانشان همین بود که اگر محکوم کردن من کمک به دولت یا به ملت کند من آماده ام حتی بمیرم برای ملت، ولی من در این یک خیر یا خوبی نمیبینم، چون حتی گفتن که آزادی پدر من در همین وضعیت امید است که حتی به آبروی رهبر دولت هم کمک می‌کنه. تشکر، سلام. تشکر.